убайди зуконӣ. убайди зуконӣ шоири адабиёти классикии форсу тоҷик низомиддин убайдуллоҳ мутахаллис ба убайди зуконӣ ва машҳур ба убайди зуконӣ дар таърихи адабиёти форсу тоҷик бузургтарин ҳаҷвнавис буда, фасоди замон, иллатҳои даврон ва нуқсонҳои табақаи ҳокимӣ ҷамъиятии феодалиро ҳаҷву маҳкум менамояд. ӯ соли 1270 дар қарияи зукон, ки аз тавобеи Қазвин буд, ба дунё омадааст. таҳсили ибтидоии убайди зуконӣ дар Қазвин гузашта, дониши мадрасагиро ӯ дар Широз фаро гирифтааст. низомиддин убайдуллоҳи зуконӣ, ки бо тахаллусҳои убайди зуконӣ ва убайдуллоҳи зуконӣ машҳур аст, соли 1270 дар деҳаи зукони музофоти Қазвин дар оилаи вазири собиқ ба дунё омадааст. таҳсили ибтидоии убайди зуконӣ дар зодгоҳаш ва шаҳри Қазвин сурат гирифта, дониши мадрасагиро ӯ дар Широз ба даст овард. инчунин ӯ дар хат, иншо, нуҷум ва амсоли инҳо моҳир гашт. бар замми забони модарии худ дар арабӣ ҳам устод буд ва туркиро низ хуб медонист. убайди зуконӣ баъди ба охир расидани таҳсил аз Широз ба Қазвин баргашта, қозӣ таъин мегардад ва ҳамчунин дар мактаб кӯдаконро таълим медиҳад. тақрибан соли 1327 убайдро дар Бағдод мебинем, ки ба вазири султон Абусаиди Элхонӣ хоҷа Алоиддини Муҳаммад дар хизмат аст. дар ҳамин сол убайди зуконӣ дар Бағдод асари худ Наводирул Амсолро ба забони арабӣ навишта ба ин вазир тақдим менамояд. вай ҳангоми вуруди худ ба Бағдод, яъне соли 1327 барои подшоҳи он кишвар султон Абусаид дар илми балоғат бо номи илми маонию баён рисолае навишта хостааст пешкаш намояд. муқаррабони ин подшоҳи муғол гуфтанд, ки шоҳи мо ба чунин рисола илтифоту эҳтиёҷ надорад. убайд қасидаи дигаре эҷод намуда мехоҳад, ки онро дар ҳузури Абусаид қироат кунад. ба ӯ мегӯянд, ки шоҳи мо тоқати шунидани дурӯғи маддоҳони тамаккоро надоранд. ин ҳол убайдро музтариб месозад. дар ин ҳолат ӯ ба гуфтаи алфози рақиқ шурӯъ мекунад. убайди зуконӣ дар Бағдод зиндагии ғамангезу ногувареро аз сар мегузаронд. баъди тахти Широзро соҳиб шудан ва дар караму ҷавонмарди ба тарбияи суханварону донишмандон ном баровардани шайх Абу Исҳоқ убайди зуконӣ, тақрибан соли 1346 аз Бағдод роҳи Широзро пеш гирифта, ба хизмати вазири Абу Исҳоқ Амидулмулк камар баст ва дар ин вазифа 10-12 сол хизмат кардааст. убайди зуконӣ соли 1350 маснавии ушоқномаро барои Абу Исҳоқ навишта, дар ашъори дигараш ҳам ин амиру вазирро ба некӣ ёд мекунад. соли 1357 амири Кирмон Муборизиддини Широзро истило намуда, Абу Исҳоқро ба қатл расонд. муҳити адабии Широз пароканда шуд ва шоир ночор Широзро тарк намуда, боз роҳи Бағдодро пеш гирифт. тахайюровараш он аст, ки убайди зуконӣ, ки дар ин вақт пирамарди 96 сола буд, дар 87-солагӣ аз Широз ба Бағдод рафт. тақрибан дар 90 солагӣ аз Бағдод боз ба Широз баргашт, то 100 солагӣ дар сафарҳои подшоҳону ҳакимон ба онҳо ҳамроҳӣ мекард. дар базму размҳо ширкат меварзид, базлагӯву ҳазлкаш буд, ба хаттотӣ машғул мешуд. аз ҷумла дар фатҳи Исфаҳон, ки соли 1367 ба вуқӯъ пайваст, убайд ҳамроҳи шоҳ Шуҷоъ буд. убайди зуконӣ дар ин давра низ аз қарз ва қарзхоҳон менолад. ин шикваҳо, ки дар порчаҳои шеърӣ таҷассум гаштаанд, баробари баёни аҳволи шахсии убайди зуконӣ қисмати талхи аксари аҳли илмунаро дар замони ӯ ифода менамоянд. нақл менамоянд, ки ҳангоми марг убайд ба фарзандонаш мегӯяд, ки дар фалон ҷо ганҷе дорад пинҳонӣ. баъди ба хок супоридан он ганҷро мекушоянд, ки ин байт будааст: худой донаду ман донаму ту ҳам донӣ, ки як фулус надорад убайди зуконӣ. убайди зуконӣ дар соли 1371, яъне дар синни 101 солагӣ, ин дунёи фониро падруд мегӯяд.